салом бинандаи азиз, ин подкасти маърифати молиявӣ аст, ки тариқи сомонаи оила ва бо дастгирии ҷамъияти саҳомии кушодаи Орионбон манзури шумо мегардад. Мо дар подкасти навбатӣ мавзӯи хеле муҳимро интихоб кардем. меҳмони навбатии подкасти навбатии мо сарходими Институти иқтисод ва демография Академияи улумои Тоҷикистон, доктор илмҳои иқтисодӣ, профессор Баҳром Шарифов ҳузур доранд. устод солҳои зиёд дар бонкҳои Тоҷикистон фаъолият карданд ва низоми бонкии Тоҷикистонро хуб таҳлил карданд ва хеле дар ин бора таҷрибаи хубам доранд ва бо шумо дар масъалаи нигоҳ доштани пасандоз ва аз нигоҳи назариявӣ ва илмӣ суҳбат хоҳем кард. атрофи худи пасандоз ки имрӯз зиёд ҳарф мезананд ва бонкҳои мо хизматрасониҳои гуногуни пасандозро ба мардум пешниҳод мекунанд. Аз нигоҳи шумо то куҷо имрӯз гузоштани пасандоз дар бонкҳои мо самаранок аст ва манфиати мизоҷон бештар ба назар гирифта шудааст? Умуман гуфтан лозим аст, ки масъалаи пасандоз ва умуман истифодабарии пасандози бонкӣ дар фаъолияти ташкилотҳои қарзӣ ва умуман ҳамин ҷараён дар ҷумҳурии Тоҷикистон назар ба 5 соли охир коста шуда истодааст ва ин сабаби асосӣ шуда истодааст, ки захираҳои бонкҳои Тоҷикистон аз нуқтаи назари додани қарзу дигар равандҳо камтар заиф гардидааст назар ба солҳои 15 то 18. низоми бонкии ҷумҳурии Тоҷикистон зери таъсири омилҳои асосан беруна ва бо тақвияти омилҳои дохила ба буҳрони молиявӣ дучор шуд ва мо медонем, ки чанд бонкҳои низомсоз аз байн рафтанд, чанд ташкилотҳои қарзии хурд ва бонкҳои миёна низ фаъолияти худро қатъ гардониданд бо назардошти тобовар ё ба ҳамон вазъияти ба амал омада тобовар нашуданашон. ва дар ин ҷода ҳама медонанд, ки ду бонкҳои асосие ки фаъолият мекарданд низомсоз Агроинвестбанку Тоҷирот Содоратбонк дар низоми бонкӣ қариб ки 50% пасандозҳои низоми бонкиро ташкил медоданд ва аз нуқтаи назари гум кардани пардохтпазирӣ имконияти баргардонидани сари вақти пасандоз аз бохтанд ва аз ин лиҳоз одамон ё пасандозгузорон аз нуқтаи назари бозпас гирифтани маблағҳои худ, гирифтани фоизҳои ҳисобкардашуда маҳрум гардиданд ва боиси коста гардидани ҳамин раванд шуда истодааст. ва аз ин ҷиҳат захираҳои бонкҳои ватанӣ аз нуқтаи назари таъминотӣ бо имкониятҳои дохила аз нав барқарор шуда истодааст ва мана 2 соли охир ин раванд боз ба тарафи мусбӣ арзёбӣ кардан мумкин аст. бубинед устод, имрӯз дар Тоҷикистон бештар аз 20 бонк ва ташкилотҳои молиявӣ фаъолият мекунанд ва ҳар як бонк сиёсати дохили худро дорад. Маслан, агар гирем дар масъалаи гирифтани қарз, имрӯз меъёри гирифтани қарз дар бонкҳои мо хеле зиёд аст, аз 25 то 35%. вале агар нигоҳ кунем, гузоштани пасандоз ба маротиб кам аст. чаро чунин аст? умуман меъёри пасандоз бояд вуҷуд дошта бошад то чанд фоизро дар бар гирад? ин меъёри пасандоз бо назардошти чанд омилҳо роҳандозӣ мегардад. якум ин омили таваррум. Таваррум дар ҷумҳурии Тоҷикистон 5-6% аст ва дар муҳлати миёна муҳлат он бояд дар ҳамин мобайни 6 плюс минус 2 банди фоизӣ, яъне 4 то 8% таварруми мӯътадил арзёбӣ кардан мумкин аст. ҳамин чизро ҳам бонкҳо дар вақти додани қарзҳо инобат мегиранд. дуюмаш ин хароҷотҳое ки худи бонк дорад оиди фаъолияти худ, хароҷотҳои амалиётӣ, молиявӣ, сармоягузорӣ. ин як дуюм омил. сеюм ин омиле ки мо бояд хатарҳое ки дар вақти сармоягузорӣ ё қарзӣ аст инро ҳам ба инобат гирем. аз нуқтаи назари илмӣ гирем агар ва амалӣ, масалан дар низомҳои молиявии давлатҳои абарқудрати тараққикарда ҳаст механизмҳои паст кардани хавфҳои молиявӣ.
бо воситаи суғурта, бо воситаи хечкунӣ, бо воситаи вай ин имкониятҳои дар ҷумҳурии Тоҷикистони мо ҳоло кам роҳандозӣ шудааст бо назардошти ҳамагӣ таҷрибаи 30-солаи рушди низоми молиявӣ. аз нигоҳи шумо маслан гузоштани пасандоз бо пули миллӣ беҳтар аст ё бо асъори хориҷӣ? аз нуқтаи назари одаме ки ҳам пасандоз мегузорад бояд чанд омилҳои байнобат гирад. омилҳои беруна, омилҳои даруна, таваррум дига ва ё бо назардошти оне ки якумаш таваррум ҳоло ҳозир нисбати дига давлатҳои рушдкарда дар он ҷо таваррум мана вақтҳои охир зиёд шудааст, лекин одатан дар вай 3-4%. мо ба 7%, 6%, мана гуфтам ку меъёри мӯътадил аз 4 то 8 муайян карда шудааст. ин сатҳи таваррум ба он оварда мерасонад ки қобилияти харидории пул паст мегардад ва пасандозе ки бо сомонӣ мемонем мумкин ки паст гардад бо назардошти гирифтани фоида бо фоиз. ҳамаи маблағҳое ки мо озод дорем бо фақат сомонӣ гузоштан ман тавсия наметиҳам ва ҳоло ҳозир бонкҳои ватанӣ пасандозҳои вайро аҳолиро бо 4 намуд асъор мегиранд: сомонӣ, доллар, евро ва русӣ. аз нуқтаи назари бехатарӣ ва таъмини даромаднокии пасандоз мо бояд маблағҳои худро баробар тақсим кунем. тақсим карда баъд ба бонк гузорем ки аз нуқтаи назари таҷриба нишон додааст коҳиши қурби ягон асъори хориҷа ё миллӣ агар паст гардад дар баробари ҳамин қурби дига асъорҳо зиёд мегардад ва хароҷот ё зарари мо рӯйпӯш карда мешавад ва дар умум мақсади асосии мо гирифтани фоида таъмин мегардад ва дар ин ҷо ҳам арзиши худи пасандоз қобилияти харидории ҳамон маблағи муайяни мо нигоҳ дошта мешавад. яъне ҳангоми кушодани суръатҳисоби пасандоз бо тамоми асъори хориҷӣ ба назар гирифта шавад? тамоми асъор не, дар умуман дар ҷаҳон зиёда аз 180 намуди асъор аст. дар назар дорам дар дохили дар Тоҷикистон 4 намуди асъор мувофиқи вай бештар истифода мегардад ва ҳам вобастагии калавиши қурби онҳо муайян шудагӣ. калавиш якташ паст равад, дуюмаш зиёд мешавад. ҳамин чизо байнобат гирифта бояд пасандозҳои дар 4 намуд асъор тавозун маслан ба назар гирифта мешавад, риоя мешавад. ин намуди пешгирии хавфҳои вай мегӯянд диверсификатсия, гуногуншаклӣ. яке аз дигар намудҳои пешгирӣ аз муфлисшавӣ ё аз даст додани ҳамин пасандоз, ин ман таҷрибаи ҳамин бонкҳои низомсоз нишон дод ки мо бояд пасандозҳоро фақат дар як бонк ё ду бонк вай намонем. бояд дар чанд ташкилотҳое ки аз бонки миллӣ иҷозатномаи қабули пасандозҳоро гирифтагианд, ин бонкҳои тиҷоратӣ ва ташкилотҳои амонати қарзии хурд ҳастанд ки ва дар ҳамин ҷода мо бояд интихоб кунем ки ба кадоми онҳо ҳамон пасандозҳои гузорем, то ки хавфи консентратсия дар як бонк будагӣ ба шумо таъсир нарасонад. бубинед имрӯз дар бонкҳои мо гузоштани пасандоз давраҳои муайян дорад, аз 1 сол то 2 сол ё аз ин бештар, ҳатто дар 6 моҳ. умуман аз нигоҳи шумо маслан муҳлати нигоҳ доштани пасандоз ки маслан муштарӣ хоҳад маблағи изофае ки дар хона нигоҳ доштааст ва дар бонк гузорад, кадом давраро интихоб кунад? шумо дар аввал гуфтед ки оиди идоракунии дурусти пул, идоракунии самараноки пул. ҳамин идоракунии самараноки пул аз он вобаста аст ки худи шароити хонавода чӣ хел аст. ҳамон хонавода чӣ мақсадо дорад, мақсадои кӯтоҳмуддат, миёнамуҳлат, дарозмуддат, вобаста ба ҳамин мақсадҳо ҳамон маблағҳое ба бонк ба пасандозҳои гуногун мегузарад. масалан аз нуқтаи назари назариявӣ гирем агар ҳар як оила бояд дорои болишти молиявии бехатарӣ дошта бошад ки аз нуқтаи назари илмӣ
ҳаминам мумкин хел вай кунанд. Бояд ки ҳар оила аз нуқтаи назари ҳамон даромаду хароҷоти худ ба муҳлати 6 моҳ маблағи муайян барои оне ки новобаста касал шуданд, аз кор бекор шуданд, дига ҳамин муҳлати 6 моҳа фаъолияти ҳамин оила мунтазам давом дода равад. Чунки мобайни 6 моҳ ба шумо метавонед бозомӯзӣ кунед, касби нав омӯзед, дига кор бибуроед ва фаъолияти бо мӯътадили оилавиро нигоҳ доред. барои ҳамин гуна болиштро агар одамо хай метавонанд ин болишти бехатари молиявиро дар хона нигоҳ доранд ё дар бонк гузоранд. агар хона мо гуфтем хатарҳо ҳастанд, лекин агар ба бонк гузоранд метавонанд ба пасандозҳои муҳлаташон 6 моҳа гузоранд. ин як намуди вай. ин аз нуқтаи назари бехатарӣ ҳамарӯза пурра намоед ин суратҳисобро ва ҳамарӯза онҷо маблағ гиред. ба ин гуна пасандоз бонк фоиз наметиҳад, лекин хизматрасонӣ мерасонад. чунки ин захираҳои бонкӣ дар ин пасандоз бисёр номуайянӣ дорад аз нуқтаи назари истифодаи онҳо барои қарзии мақсадҳо. барои ҳамин онҳо нигоҳ дошта мешаванд ва бонк барои он ки мана бо хароҷотҳои вақту дига одамое пас кунад, ба ҳамин пасандоз корти пардохтӣ метиҳад. метавонад бе ташрифи бонк маблағҳои худро бо воситаи аз банкомат нақд карда гирифтан ё бо воситаи QR-коду дига ва пардохтҳои ғайранақдӣ ва уҳдадории худро иҷро кунанд. ин як намуд. дуюм, манам дар бораи уже ду пасандоз гуфтем намудаш ҷорию 6 моҳа ҳаст. он ниятҳое ки шумо мехоҳед мошин харид, хона харид, чунки муҳлати хароҷот зиёдтар мегардад, метавонед ба 3, 4, 5 сол гузоред. ин намуди пасандозҳои муҳлатнок аллакай аз ҳама фоизи болотаринро пешниҳод мекунад. чунки истифодабари маблағ маҳдуд аст. шумо мемонед ва дига вайро дар муҳлати 3-4 сол намегиред ва зиёда ҳамин маблағи шумо бо назардошти фоизҳо зиёд мегардад ва имконияти хариди хона ё мошин осонтар мегардад. ин як. бубинед шумо дар мавриди нақшабандӣ дар оила гуфтед ки масалан муштарӣ пеш аз он ки маблағашро дар ин ё он бонк мегузорад, яъне пеш аз ҳама мақсаднок бояд бошад ки ӯ ба кадом мақсад масалан маблағашро ба бонк мегузорад. ва аз нигоҳи шумо масалан вақте ки муштарӣ маблағашро дар ин ё он бонк ҳамчун амонат гузошт ва ин амонат бояд ба ҳамун аз ҷониби ин ё он ташкилот хиёнат нашавад, яъне самаранок истифода шавад ва ҳангоми дархости муштарӣ бидуни мушкил пешниҳод гардад, муштарӣ кадом хавфҳо ё омилҳоро бояд дар мадди аввал гузорад ҳангоми гузоштани пасандоз? амонат дига, пасандоз дига. пасандоз ин маблағи пулие ки ба бонк гузошта мешавад ба муҳлати муайян бо фоиз, додани фоиз. амонат ин маблағе ки меистад ба он фоиз вай карда намешавад. ҳамин фарқиятҳо аст. ин ба ҳамон се намуди пасандозҳое ки мо гуфтем суратҳисобҳо. якум. дуюмаш дар вақти гузоштани пул ба суратҳисобҳои амонатӣ ё пасандозӣ чӣ хел ки мо гуфтем ҳар як шахс бояд бо назардошти дурбинии фаъолияти худ ва шароити худи оилавӣ, тиҷорат, дига омилҳо ба инобат гирифта шавад ва аз ин нуқтаи назар интихоб кунад он намуди пасандозро ки ба шароити худаш мутобиқ аст. аз ин нуқтаи назар бо як камбудии ташкилотҳои қарзии худ бонк ва дига вай дар он аст ки ҳоло ҳозир қариб ки ҳамин таҳлилон нишон медиҳад ки пасандозҳое ки пешниҳод мегардад шуморашон маҳдуд ва шартҳои пешниҳоди онҳо қариб ки якхеланд. ва аз нуқтаи назари мана 5-6 миллион мо
одамои қобилияти корӣ дорем мо дар ҷумҳурӣ, ақаллан мо бояд ҳамин тамоми ҳамин одамое ки дорои маблағҳои озоди пулӣ доранд, аз нуқтаи назари маркетингӣ онҳоро, шароитҳои онҳоро омӯхтан лозим аст. чӣ шароит доранд, чӣ пешниҳодо доранд, чӣ талабото доранд, чӣ хел хусусиятҳо доранд. Масалан, инобат гирифта шуд аз нуқтаи назари сину сол, студент, соҳибкори нав фаъолиятро ташкил карда ё одамоне ки аллакай қобилияти маблағҳои калон дорану сину сол рафтагӣ, деҳоту шаҳру дига омилҳо, яъне сегментатсия карда шаванд. аз ин нуқтаи назар пешниҳоди маҳсулотҳои пасандозиам бояд шуморашон хеле зиёд шавад. Мана Бонки Миллии Тоҷикистон иҷозатномаи қабули пасандозро ба ҳар як ташкилот наметиҳад. Вай бояд дорои системаи муосири гузарондани амалиётҳои бонкиро аз тарафи автоматизатсия, АБС мегӯянд, автоматизировании банковская система, дорои ҳамин хел системаи муосир бошад, ки метавонад имкониятҳои коркарди маҳсулотҳоро дар шаклҳои бо пешниҳоди шартҳои гуногун роҳандозӣ гардад. Агар ҳамин системаи автоматизии кӯҳна бошад, вай имкониятҳое наметиҳад. барои ҳамин ин чизҳоям бояд мо мана ин масъалаи рақамикунонии иқтисодиёт инам вобаста аст ба ҷорӣ кардани технологияҳои нави информатсионӣ дар бонкҳо ва пурра истифода бурдани имкониятҳои онҳо. дар ин ҷода мо бояд имкониятҳои омодаи кадрҳои ватанӣ, чӣ гӯем, программистоя роҳандозӣ кунем, ки агар барномаи хориҷии харимо онҳоро татбиқ карда натоним ба муҳиту шароити худи ватани мо, яъне мо худамон маҳдуд мекунем аз нуқтаи назари ҷорӣ кардани ин раванд. шумо як ишора кардед дар давоми суҳбатамон масъалаи ҳавасмандӣ. Масалан, аз нигоҳи шумо вақте ки муштарӣ хоҳад пасандозашро дар бонк гузорад, ҳавасмандӣ дар чӣ ифода меёбад, ки масалан сафи муштариёни бонкҳои мо аз нигоҳи гузоштани пасандоз бештар гардад? ҳавасмандгордӣ мо ҳозир дар аввал гуфтем, ки якумаш хароҷотҳои транзаксионии муштарӣ кам мегардад. хароҷот. дуюм бехатарӣ. сеюм ин додани фоиз ба пасандоз. ин мана аллакай се намуди ҳавасмандгорӣ. сеюмаш як чизи муҳиме гуфтан лозим аст, ки нишондиҳандаи доштани пасандоз дар бонк, ин нишондиҳандаи дорои сатҳи дониши молиявӣ доштанаш аст. бонкҳо агар бинанд, ки шумо пасандоз гузоштед, имконияти дар оянда додани қарз, дигар намудҳои маҳсулотҳои бонкӣ, хело дига ва ё масалан корт, дига интернет банкинг муҳайё месозанд бо назардошти агар ҳамин мизоҷ чанд соли таҷрибаи корӣ доштагӣ бошад, яъне хатарҳои кор бо ин мизоҷ кам аст. чунки вай азбаски пасандоз дорад, значит вай хароҷоту даромадҳои худро идора карда метавонад. ин нишондиҳанда додани қарз ба чунин мизоҷон бо фоизи камтар назар ба он мизоҷоне ки ин хел таҷриба надорану омада қарз мепурсанд. устод, дар тасаввури бархе аҳолӣ чунин аст, ки масалан вақте ки маблағи иловагӣ дар хона нигоҳ доштаанд ё маблағи иловагиро ҳамроҳи худ доранд, мехоҳанд тилло харида захира кунанд ва аз ин мехоҳанд фоида ба даст оранд. аз нигоҳи шумо байни гузоштани пасандоз ва хариди тилло ва нигоҳ доштан он дар оила чӣ тафовут ҷой дорад? дурустми нодурустми ҳамаш аз нуқтаи назари истифодабари стратегии идоракунии пул бояд роҳандозӣ гардад. чунки гузоштани ҳама маблағ ба пасандозам нодуруст аст. чунки ҳолатҳои ҳар гуна шуданаш мумкин, на як гуфтем. пасандоз бартариҳо дорад, ки якта бартарии беҳтаринашон, ки ҳама вақт вайро метавонед ба тариқи нақд бозпас гиред. ман гуфтам бо ҳар гуна шароитҳо, лекин қонун талаб мекунад, ки пасандоз ҳама вақт дар вақти зарурӣ шумо метавонед онро бозпас гиред.
тилло хариди тилло ҳам як намуди сармоягузорӣ ба пасандозҳои маблағҳои озоди худ ба воситаҳои молиявии ҳозиразамон тилло. лекин тилло ҳам нархаш медонед ки пасту баланд мешавад ва барои ҳамин ҳаст давраҳое ки тилло хело арзишаш паст рафтааст ва метавонед зарар бинед назар ба вай. тилло аз нуқтаи назари вай ба шумо ягон даромади фоизӣ наметиҳад. дидед уже маҳдудият пайдо шудааст ва фурӯши тилло хай бонкҳо харида мегиранд. мана ҳозир аллакай мобайни 2-3 соли охир хариду фурӯши тилло аз тарафи бонкҳо ҳам роҳандозӣ шудааст. лекин ҳаст дигар намудҳои гузоштани ба воситаи молиявӣ, ин вонбаргҳои давлатӣ аз ҳама чизи аз нуқтаи назари бехатарӣ бехатар аст, лекин фоизаш паст. масалан вонбаргҳои ҳозир давлатии бонки миллӣ ё вазорати молия 5-6 фоиз вай мешавад, сатҳи таворрум 6. яъне аз нуқтаи назари даромаднокӣ шумо бештар мумкин ки боитед аз истифода баред. ҳамин чизҳои ҳамаша инобат ба гирифта ҳар як шахс аз нуқтаи назари бо дурбинии худаш бояд ба куҷо гузоштани маблағҳоя аз нуқтаи назари он ниятҳо ва мақсадҳое ки дар миёна ва ҷорию миёнамуҳлату дарозмуддат аст, онро мегӯянд ки сандуқи сармоягузорӣ омода шавад. пас аз тақрибан 10 соли масалан муфлис шудани чанд бонки низомсози Тоҷикистон ва коҳиши эътимоди мардум нисбати фаъолияти бонкҳо, оё дар шароити имрӯз гузоштани пасандоз яъне дар бонкҳо эътимодбахш ҳаст? ман дар боло гуфтам ки тамоми таҳлилҳои мо нишон медиҳад ки ҳозир низоми бонкии Тоҷикистон аз нуқтаи назари таъмин бо сармоя, таъминок бо пардохтпазирии баланд, назорати пурзери самараноки бонки миллӣ, самаранок ба фаъолият талаботҳое ки ва имкониятҳое ки фонди суғуртаи пасандозҳои аҳолии ҳолу ҳозир такмил дода шуда истодааст. ҳама ин ба хулоса ба ман имконият медиҳад ки низоми бонкӣ омода аст барои қабул ва самаранок истифода бурдани ин пасандозҳо бо таъминнокии хатарҳои минималии онҳо. барои ҳамин халқ бояд ин чизро истифода барад. таъмири нав лозим аст. мебели нав лозим аст. пасандозҳо тамом мешаванду мушкилатон ҳал нашуда боқӣ мемонад. Орион Бонк бароятон кӯмак мекунад то ҳам мақсадҳо амалӣ шаванду ҳам пасандозҳо нигоҳ дошта шаванд. дар бонки мо пасандози муҳлатдорро бо фоизи баланд кушода қарзи амонатро аз ҳамин ҷо бо фоизи паст бигиред. Орион Бонк имкониятҳои молиявӣ барои ҳама гуна мақсадҳои шумо. аз нигоҳи шумо ҳамчун мутахассис соҳиби бонк шумо чӣ маслиҳат медиҳед барои онҳое ки масалан идоракунии самараноки молиявии худро оғоз кунанд ва дар бонкҳои мо пасандоз гузоранд ва аз ин фоида ба даст оранд? умуман гирифтан лозим аст ки ҳамин маърифати молиявӣ ва дуруст идора кардани ҳамон маблағҳои озоди худ он имконият медиҳад ки ҳаст воситаҳои молиявие ки 15-20 сол муҳлат доранд. мо метавонем аз ин нуқтаи назар ояндаи худро ба фарзанду ва ё такя накарда ба имкониятҳои молиявии худ ҳоло ҳозир ки ҳастанд истифода бурда ояндаи дурахшони мана пиригарию ва ё таъминсони як истифода бар имкониятҳои истифода аз худ кара истифода бурдан дар кор. хай бо як гуфтан лозим аст ки на ҳар як оила дониши молиявӣ дорад. аз ин нуқтаи назар бояд аз мушовирони молиявӣ истифода бурда маслиҳатҳо
мана каналҳои ютуб ҳастанд, дига ваё ҳастанд, ки дар он ҷо дар бораи таҷрибаи дуруст истифода бурдани имкониятҳои молиявии худ вай мекунанд, дар тренингҳо иштирок кунанд. сипос барои як суҳбати самимӣ, ки даъвати моро қабул кард ва маслиҳатҳои муфид додед. Ёдовар мешавем, ки ин подкасти маърифати молиявӣ буд ва дар суҳбати мо ҳузур доштанд доктори илмҳои иқтисодӣ профессор Баҳром Шарипов. бори дигар сипос дод.